Айфон 4 ма мебурам, шумо гап бизанед. Ман шуморо съёмка мекунам. Ана шумо медонед даястон. Бугу. Э, чорчашмат телефонро сарат. А мардаки айфон 4 оригинал буд, Samsung Galaxy набуд ки шапидиш. Ака пул шабите бинам як нав шаб бихарам. Э, давшав. Нобудуш мерам насиб боша ба 5-6 телефони Nokia бира алифш мекунам. Шумо ба хона наомаден калтакаласро аз куҷо фаҳмидед? Э, чорчашма сафсада нагӯй. Меомад он зан ҳамонҷо менишаст. 10 сол мешавад акашро ҳам намебинад, намедонад. Шишта дар пеши телевизор сериал тамошо мекунад. Сардорам мумкин муллои замонавиро тамошо дорад. Ба мошин савор шав. Э бача, ягон ҷо рафти калитоям туалетамон ҳол мабин охи. Як лимончой бизан давлени тенҷ мешавад. Рӯи ҳамаи ошиқосиё. Осиёб ба навбатай. Ба навбатай. Неки мо да навбат намерасад. Хез, хез, хез. Қаври момата канданӣ бихезум келас. Хоб рафтӣ, а? Бӯи наст ки та якҷо хоб мебарад. Хона баргардед ки барф борида истодааст. Прическат вайрон мешавад. Янга, и газ кардя бензин? Об кати. Ва, ту аввал хита да оина нигоҳ кун. Барои ин сангопарак бо мо пингвин шидем, а? Ба худо сар ранги куни атёрка, хита як бор нигоҳ ку да оина. Бародар, биё бирем. Рафтем. Рождаш нафурид. Ҳамин сами аст ку, мисли камераҳои шаҳри бехатар фақат тарафи Зуҳро нигоҳ мекунад беҳаё. Асалак дама читам, ҳозир буром зангат мезанам. Эй ҷамоат, дар вақти намоз телефонҳоятонро хомӯш кунед. Сардорам заҳри тана чава хӯрдагиё. Устод, ҳамин бо забони русӣ гап задан магар гуноҳ аст ё ин ки не? Конечно гуноҳ. Зеботарин ноҳияи Тоҷикистон. Абача ноҳияи Дарвоза охи? Эрутон сиёқати ҳамиз канворди сохтагитона ку. Ба шумо кӯмак расонам, роҳ нишон диҳам. Дӯстам, тамом. Ягон бахшиш бошад, камбудӣ дорам. Саломат бошӣ. Хар барои хизмат мекунӣ. Чӣ баку? Маро мекушӣ? Чӣ баку? Шумо шӯхӣ кардеса накажана, чӣ баку? Лекин маро мекушӣ, чӣ баку? Ана он домулозиҳо ҳаст ку? Хайр. Ӯ дам дорад ака. Хонда пуф мекунад, бемор шифо меёбад. Бешӯхӣ мегӯӣ? Ба худо ака. Як одам пешоб карда наметавонист, хондаш ранги фонтан шид. Ба худо? Ман дидам мегӯм, як одам ранги тахи каҷала буд, ҳамура хонд ку, гарданаш рост шуд мардак бурем. Ҳоз девола ку, давида мебурад, давида мефурад ака. Ба худо ака бура бихонад. Э, ҳама гап зан, кани гӯӣ ки чӣ будааст? Э, чулоқ, чӣ хеле гап задеси пешмада? Ака, ма вай духтара гуфтам. Э, ту чӣ кор мекунӣ, эй бача? Ака хафа нашав, доверяй, но проверяй мегӯям. Э, рӯсия. Биё, рафтем. Худо розӣ бошад, устод. Саломат бош. Аймада беақлам будаӣ. Майли, ака Шавкат. Чой биёрам, домуло? Майлаш, як чой биёр. Ҳозир меорам. Май чой бемаза. Ба ангуштони дигарон назар мекунӣ, бетарбия. Ҳеҷ кас аз ман чизе пинҳон карда наметавонад. Ман суперқаҳрамон ҳастам. Э, гум кун суперқаҳрамонатро. Бародар, дар бало мондӣ, бо суперпаданалат рӯбарӯ шудӣ. Ту хомӯшӣ, Шавкат. Бародар, ту охир магар арӯсбози шаҳр нестӣ? Ту чаро аз қафои мо омадӣ? Чӣ бо мо меоӣ? Аз роҳ гузашта истода будам. Гуфтам ки як салом диҳам. Салом нагуфтан мардонагӣ нест, айб мешавад. Харгӯш, ин саги кӯча ай ҳар куҷо пайдо мешавад. Мо бо ӯ нал бошем, аз дастгир накардани ӯ ғамгин шудем. Э, русяк. Э, давшав беақл. Майлиш, гап нест, рама. Тағама мегӯм, бо хафа нашавӣ. Бародар, и пасмондаи ке? Аз куҷо донам, мепурсам, намегӯяд. Э, сағира, ҳамин ту хонаву дар дорӣ ё ки ранги мо бесоҳибӣ? Биё бирем. Шумо аз ман чӣ мехоҳед? Э, мо аз ҳар пушти ту безорем. Э, бача, ту чӣ хел кӯдак ҳастӣ? Хонаро бетартиб кардӣ, боз рафта соҳиби хонаро задӣ. Ту кӯдак беақли чӣ ту? Суперқаҳрамонам. Суперқаҳрамони очат. Ман нафаҳмидам ки барои чӣ тура падару модарат партофта буданд. Давшав гуфт, ноз ишва карда истодааст. Хай, духтар ноз дорад. Чуноне ки мегӯянд ки духтар беноз намешава, ош бекарчкаву савзӣ. Ягон проблема нест, ака, хона 100%. Биё як маслиҳат кунем. Ҳозираша келас меиста, домуло меиста. Кӣ мешинад? Эшони домуло, домулои масҷид мешинад. Баъд оилааш мебиёяд. Ҳозир аз шаҳр берун аст. Ҳама кас ана домуло. Ин домуло аст. Ина домуло. Ва алайкум ассалом. Номи ин кас Зиёдулло, касабааш домуло. Ин кас бандаи худо, номи занашон боша апаи Зуҳро. Шумо дурӯғ мегӯяд сардорам. Селеб ба ман мактуб нависад. Маро дӯст медорад. Дар ҳаёти ӯ танҳо ман ҳастам. Номард, ту гулали, бахилӣ. Ту чӣ кор мекунӣ? Эй худоҷон, наро наомад ба манам худоҷон. О чӣ хеле ки пеш гуфта будам рафиқ сардорам, духтар беноз намешава, ош бекарчка рӯғани пахта. Дар ин бора мегӯм нагӯм, нагӯм, не ки мегӯм бугӯм мегӯм, буфор нафорад мегӯм. Ҳамин хонум Сарвиноз ба фикри шумо аз дигар шӯъба ба шӯъбаи худамон ба хотири шумо накӯчид. Даматро гир. А бача чӣ кор кардист? Ай писарам, инҷоро топ тоза мекунӣ. Ҳамаи инро ту кардӣ, ту кардӣ. Фаҳмидӣ? Тоза мекунӣ. Ака гӯё ки худат ҳаминҷара тоза мекунӣ. Албатта ки ту тоза мекунӣ. Дар кор шава тоза мекунӣ. Бихе тез тоза кун. Як хонаи дуэтажаи барҳаворо харидем, кам-кам деволош рехтагиай, амура мегӯем бирем стяжка кунем, ана баъд роҳат кунем. Бо кондитсионери LG дора, дар кор аст. Хонум Севал, аммо пардому қиматай, аморо мешитӣ, охи кори занакие дака. Шавкат. Ай хӯрокҳои хонаи бобои Акрама бомаззае. Домулоҷон, ака ҳами хона насиб кунад, тобут тай ҳаминҷа бурорем. Астағфируллоҳ. Акай унар шери нарай. Левен. Устод, хуб шуд рӯбарӯ шудем. Ман як савол дорам устод. Ё худо тавба, бипурс. Устод, чӣ хеле медонем дунё тоб мехӯрад. Бале. Моҳтоб ҳам тоб мехӯрад, а? Бале. Устод, сайёраи мо дар атрофи худ ва дар атрофи дигар сайёраҳо тоб мехӯрад, а? Офарин ҳиҷри писарам. Устод, сайёраҳои дигар ҳам дар атрофи сайёраи мо тоб мехӯрад, а? Ё худо, бале, ҳамаш дар атрофи якдигар тоб мехӯранд. Акнун саволатро бипурс. Устод, хайр, чаро мо тоб намехӯрем? Магар мо тоб нахӯрда мемонем ҳиҷрӣ? Мо ҳам тоб мехӯрем, лекин ҳангоми тоб хӯрдан ба якдигар намегӯем. Аз ҳамин сабаб тоб хӯрданамонро намефаҳмем. Ту ҳоло дар ин ҷо ист, ман як тоб хӯрда биёям. Майлаш устод. Хайр. Ё худо, ин чӣ хел одами аҷиб аст. Ҳиҷрибой? Амаки Халил? Чаро ин хеле судаӣ? Устод гуфт ки ту дар ин ҷо ист, ман як тоб хӯрда меоям. Кай меояд ӯ? Намедонам. Ӯ ба куҷо рафт? Ба худо намедонам. Ё худоё, набошад интизор шав. Меоям гуфта бошад меояд. Шумо ҳам як тоб хӯрда биёед. Э кӯдак. А одам? Маро одам гуфтӣ? Бале, туро гуфтам. Магар ту одам нестӣ? Бале, одам ҳастам. Хайр, баъд. Э, бисёр гап назане. Сардор, кӯдакро овардем. Ҳамин? Бале, сардор. Даъват кардӣ омадем, шеф. Вазифаи ман аз чӣ иборат аст? Шеф? Ин чӣ мегӯяд? Ҳе, ту ҳамаи чизро намефаҳмидаӣ. Ягон вазифаи махфӣ бошад, чаро то инҷо маро монда кардӣ? Чӣ хел вазифаи махфӣ? Мо туро дӯст дидем, писарам, дӯст дидем. Э, ту ҳамин сағираро дӯст доштӣ чӣ? Вай кӯдак аст, чӣ хел дӯст намедорӣ? Албатта келас келасчаро дӯст медорад. Шавкат, беҳуда гап назан. Э, шефи буқаҳо, шеф, командон. Алё, гапа нафаҳмидӣ, э калахавс? Чӣ мегӯӣ? Ё худо тавба, ту девона мешудаеву ман кӯдак ҳастам. Чаро ба ман кӯдакбор сухан намегӯӣ? Беақли калахавс? Командон, телефонат бозӣ дорад, камтар бозӣ кунам? Телефони ман бозӣ бозӣ надорад. Интернет нагирам. А, ту ҳам хомӯшидани маро мехоҳӣ? Чӣ телефон дорӣ? Айфон 7 дорӣ ё ки чормағзшиканак? Гир, аз интернет гир. Ман бояд ба ҳоҷатхона барам ки ҳаминҷа тар мекунам. Инро гирифта ба ҳоҷатхона баред. Ту ягон гаренӣ? Бале. Бо ман фикр кардам ки ту одами баақлӣ. Сардорам, як хабари дуздида шудани як кӯдак омад. Бачаҳо, зуд омода шавед, ба амалиёт меравем. Зуд бошед, зуд, зуд. Амалиёт. Ман ҳам ҳамроҳи шумо. Ту ба куҷо? Шин, шин, шин дар ҷоя. Сардорам, мо якҷоя ба амалиёт намеравем. Бара худо мурда тайму тараф биёрад. А бача, мо ба ҳамин рӯзора малеса шидеме. Алё, лабай, калағавс гӯш мекунад. Ҳой! Тамом, тамом, хомӯш кардам. Ту роҳи хонаатонро ёфта метавонӣ? Чизе ки боша, ҳози кофта меёвам, лекин ба шарте ки калағавс телефон шамара падарка мекунад. Биё, калағавс. Исто, бало бзанане бар падарат лаънат! Исто, мегӯям! Вақти хобам шуди, падарам куҷо шид? Чӣ хеле ки дер кардестай. Падари сабилӣ куҷо шуд? Ма дар ҳамиҷа меғелам, падарам ки ёма, мара бедор куне. Оҳ, барои келас келас чой дам кардам. Уф, калҳои мо меоянд. Дар сараш тавлак занам. Ба ман ошиқ мешавӣ, Селин. Барои ман кӯҳҳоро чаппа мекунӣ. Ман Фарҳоди кӯкан мешавам, ту бошӣ Ширин. Кӯҳро Фарҳод чаппа мекард ё Ширин, нафаҳмидам. Баъд ҳар дутон якдастиам духтар меқапед. Левен ба майдон меояд. Вақте ки ӯ меояд, воле хав вақт аз даҳанам чизе ки баромад, шумо бифаҳмед. Шумо дар қиссаи пул набошед. Пул барои Левен проблема нест, туғрияй. Пул и чирки дастай. 100 сум аванс медиҳед. Чӣ мешавад, кози барои шуморо бодринг бихарам як килои? Ман шуморо 100 сум доданӣ нестам. Як се чор килои бодрингтон мехарам, помидор мехарам. Қимата кози. Фаҳмиди, оинасар? Фаҳмиди, хушбурӯ? Ах, хонум Селен, қирит кунае. Ҳар чӣ ки доштам, барои шумо фидош кардам. Соз, брат Селенҷон, пеша нигоҳ, бензин дорӣ? Бра, баъд зангат мезанам. Хоб, баъд занг мезанам. Асабатон вайрон шуд, сардорам? Вайрон шуд. Нобуд ки вайрон шуд. Ошкоро ба ҳомиладор кардани Зуҳро гунаҳкорам кардам. Э, бародар, ҳомиладор шуда боша, фарқаш чи? Безаҳмат соҳиби фарзанд шудӣ. Шавкат! Э, ғам нахӯр, бародар, гоҳи ба гусола қиматтарай. Машав ғамгин, агар духтар бизадӣ. Э, худо, инҳо аз куҷо баромаданд? Шавкат! Лабай! Инҷо биё, ман коре надорам, унал ба ӯ кор дорад. Чӣ ба ку? Шавкат, ту рафта домларо ёб, ба мо хабар деҳ, мо дар назди масҷид мешавем. Ман шуз, ман мотоциклама мегирам, гирди маҳалла як тов мехӯрам, домрӯзиёро меём, мебиём. Майлаш. Яке номадум, бире. Ба худо, давида рафтем. Келас, дар кадом қабрӣ? Худо раҳматш кунад, домло. Хай, хабар мекардӣ, мо ҳам савоби ҷанозаро мегирифтем. Майлаш, домло, ба ҷои манам дар қути тавсия 50 сум парто. Ҷаноза рафтааст. Бачаи амакӣ тағои холаи ҳамсинфиш мурдааст. Дар як қишлоқи дур, шарқи дур рафтааст. Шарқи дур? Бале, шарқи дур, тарафҳои Мурғоб рафтааст. Охир он ҷо ҷануб аст. Ҷануб иса иса дур да. Акай онрал телефон ма диздан, як телефонбозоро бурам, яке ҳамҷа меёвам. Саломат бош, Шавкат, саломат бош. Хонум Селин, хонум Селин, агар инҳоро аз номи ман қабул кунед, ман бисёр маймун мешавам, мамнун мешавам. Ман ин гулҳоро аз қабристони русо овардам. Агар пай бурда бошед, агар нахоҳед, ман ин гулҳоро мепартоям. Гулҳоямро медиҳӣ? Ҳама гили қабристона? Бале. Аз чӣ муҳаббатро Селевин бояд омӯхт, ки аз ки ошаи чашмаш бигирӣ, ҳеҷ ҷора намебинад. Хуш омадед, домулозия. Хуш бошед, хонум Себа. Мегӯ, созӣ, асалак? Хубам, ширинакам, ту чӣ хеле? Ба хӯрдани шириниҳои ту омадем. Албатта ки аз чоти домулло. Гав зад, домулло. Бихӯр, чӣ ки мехӯрӣ бихӯр, лекин аз ман дур шав. Биёед, дароед. Ё худоҷон, дар ҳақиқат имрӯз рӯзи ман буд. Сардорам Унал ҳомиладор шуд. Селинҷон бошад, гули ночизи маро қабул кард. Ҷонон шуд неки.